ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷей. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав равон карданд ки барои реклама кардан, барои шумода фурӯхтан. агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp иморо кунед. мо дар видео оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ва аст коттеҷҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ва аст квартираҳои фурӯшӣ боз аз пойтахт, хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Рӯдакӣ, аз шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бохтар ва дигар территория аст ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор аст. мо дар видео оянда ҷудо карда барои шумо пешкаш мекунем. хоб, курс имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 165 сомонию 50 дирам. мо бошад навод имрӯза расад мекунем, то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, агар шумо хоҳед ки ба Тоҷикистон бор равон карда ва хоҳед ки бори шумо тезтар рафта расад, ба шумо тавсия метавонем грузоперевозкаи Мерседесҳои Спринтер. бори шуморо аз территорияи Люблино, Садовод қабул мекунад. территорияи Московск област, агар бори шумо аз 100 кило зиёдтар бошад, рафта худашон мегирам, рафта гирифта доставка бепул аст. бори шуморо ба территорияи Душанбе, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ, Хуросон, Уялӣ, Қизилқалъа, Гаротӣ ва территорияи шаҳри Бохтар, Сарбанд, Кушониён, Вахш, Калхозобод, Қумсангир, Қабодиён, Шаҳритӯз ва территорияи Данғара ва Кӯлоб оварда мерасонанд. сета рақам аст ки ҳар се рақамошон кор мекунад ва ҳар сешта имо, WhatsApp пайваст дорад. сеюмги рақамош рақамои Тоҷикистон аст ки инашам кор мекунад ва ду рақами дигаш рақамои Россия. мошиное ки ҳар рӯза қариб рейс дорад ва мошиное ки тез борошон пур мешавад ва ба сафар боварда бори шуморо соқу саломат бурда мерасонанд. мо ба шумо тавсия метавонем аз номи канали мо гап бизанем, ба шумо скидка ва арзон мекунанд. грузоперевозка маромад ба шумо тавсия метавонем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳамагӣ аз бозори Корвод то хонара 9 километр роҳ аст. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёрае ки якта калидор, як ошхона, як подвал, гидаш полни худ маҳкам, ҳуҷҷатош аст. дарони хонаҳо обши 108 квадрати метр. даврӯза задагӣ аст. хона перу ҳамаш тайёр, фақат дурнӯш падъабои тайёр аст. баъзе хонааш катод, баъзе хонаҳош падъабои тайёр, монтаж, свет об дорад. фақат ранг бор мекунед, фақат медоред зиндагӣ мекунед. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи арзон аст. ин хел коттеҷи хел хона аз Душанбе ёфтан қинай. нархи хона 260 000 сомонӣ аст ки бо арзон мекунад. ёки ягон мошинам боша мегад алиш мекунед, болоиш сум тиян. ягон мошини соз боша, болоиш сумам тиян, яъне ки мешавад. якум рақамош рақамои 501 кор мекунад, рақамои Тоҷикистон, ва дуюм рақамошон инашам рақамои Тоҷикистони Вавилон кор мекунад ва рақамои Вавилонда WhatsApp пайваст дорад. ҳар рақамошон кор мекунад. хона нархиш бениҳоят арзон. шаҳри Душанбе аз бозори Корвон ҳамагӣ 9 километр то хонара роҳ аст. 2 сотиқ замин, 4 дар хона ки дарои нави пачка ҳамаш қоидави падъабои тайёр аст. дӯстони азиз, фақат камтар ранг бурӯже хона тайёр аст. метавонед ки шумо дар омада зиндагӣ мекунед. ҷош ҷои нағз дара мега, ҳама чиз мағоза, пағоза, мактаб, заправка ҳамаш дар наздикии шаҳр. шумо дар ҳамин рақамошон занг занед, ба шумо маълумотҳои бештараш фаҳмода метавонад ва дуруни хонаҳо бениҳоят кушода аст ки 108 квадрат аст. маромад дӯстони азиз, кадоми сумкатон мегирад бо арзонтар мешавад ва кадоме ки алиш мекунад ба мошин. маромад дӯстони азиз, вариантҳои бениҳоят хуб аст. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Якатол гуфтагӣ аст, назди бозори Хайрида. ҷои беҳтари шаҳри Ваҳдат дар Якатол, назди бозори Хайрида. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёр аст ки обсвет аст. ҳоҷатхона, ошхона, ванния дӯстони азиз. хона гирду ванааш полни худ маҳкама, дарахтони мевадиҳанда дорад. обсвет пайсали, ҳуҷҷатҳои хона саст аст ва таъмири хона мегӯяд, яъне ки нав кардагӣ аст. хона обши ремо кардагӣ ҳаст. ягон камбудӣ надорад. об ва светшам ҳаст. ягон камбуда обуш дар даруни хона, яъне ки скважини обуш ҳамаш аст. бо дар пеши хона оби дайрӯ, яъне ки дайрӯ дар пеши хона аст. обши навис барои ҷои мошинмони рӯи ҳавлӣ ҳамаш бетон, гидаш маҳкам. 6 дар хона ва 6 сотиқ замин бениҳоят варианти хуб аст ки хона кушода. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб мекунем. омада мега хонара аз пеш бинен, арзон ва савдои хубам дорад. дарахт, парахт ҳама чӣ дорад. якум рақамои билайни Тоҷикистон кор мекунад ва
дуюм рақамошо рақамҳои расмӣ аст ки нашон кор мекунад. Инаш дам WhatsApp пайваст шуданд. ҳуҷҷатош 100% даврӯзаи нав гирдаш маҳкам. хай дӯстон азиз, хона обшӯб тавр аст. Кадоми то ки мехарен бо ина ягон маълумоту иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан рақамошонда занг занед. нархш аз 370 мега арзонтарам мешавад. аз номи канали мо шумо занг занед, бо ба шумо скидка ва арзон мекунам. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои райони Шоҳмансур гуфтагӣ аст Соибӯш. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардага. дӯстон наздики не ки даруни хонаҳоро ремонтча нишон додагӣ нест, не ки хона мегӯяд барои зиндагӣ мешавад. 4 сотиқ замин ҳоҷатхона дорад, баня дорад. баняш мегӯяд дар дуруни хона аст. дар берун мегӯяд кухня, яъне ки ҳастай ошхона дар беруншай. дар дохили хона мегӯяд так подвал дорад. боз дар берун дегдонхона, ошхонаи майдак ва дегдонхона, мақсад топчан, ҳамин хел чизо дорад. дӯстон аз гирди ванаш пол ниход маҳкам, об сечам ҳаста. хона мегӯяд дурунош падъабои тайёр аст, не ки дарони хона сурат нест, не ки мегӯям падъабои тайёр аст. 4 дар хона ҳамаш қоидавӣ. хоб дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки боз муомила мешавад. шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, ки ҳамин райони Шоҳмансур, дар кадом кӯчаша нагуфтам. 290 мегӯяд нархи хона, кадоме ки мехарад муомила мекунанд. якумаш рақамҳои мегафон аст, Тоҷикистон аст. дӯстон азиз, намедонам кор мекунад инаш. ва дуюм рақамҳош номерои расмӣ аст ки инаш ҳам кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин ҳар ду рақамҳо яд шуда маълумоти бештарша гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, ки бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. дӯстони азиз, аниқ маълумотоша нагуфтаанд ки дар куҷои Хӯросон аст. фақат адреси холи ноҳияи Хӯросон, кадом кӯча, кадом маҳалла аз рӯи калон чақ дур аст, iyo маълумотоша нанавистанд. узр зиёд аймо вобаста намекунад, барое ки нанавистанд. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 хона кардага. хонаи дуошона бо проектҳои навкати. хона хай коробкаи болош пӯшондагӣ, дар тиреза шкатур монтажа хитон мекунед. хона бениҳоят вариантҳои зур кардагӣ аст. агар кадоме ки хара метавонад ки далши ремонтша кунад. ҳамагӣ 100 000 сомонӣ нархша мега. хай хатишон муомила мекунед. акр дар куҷои Хӯросон буданша маълумотша наистад, алиш намешавад то қассуми холӣ гуфтага 100 000 сомонӣ нархша навистиянд. агар ягон ҷош хато боша, ягон маълумотои иловагӣ хоҳен агар фаҳмидан, ина рақамҳошон белай накор мекунад, маромад дига маълумотои пурраша гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. як квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон, яъне ки райони улицаи Зафар гуфтага аст Соибӯш. шаҳри Душанбе, Зарафшон, хоб кӯчаи Зафар. духонага дӯстон азиз, яъне ки доми коттеҷни аст, ки хонаи дуошона дом аст, домои коттеҷни. духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 65 квадрати метр. дарунош кушод аст, муки сехонага мешавад, домои коттеҷни. ремонт дорад, дуюм ошона мегӯяд, дом мегӯяд мисол тайёр аст, медораи зиндагӣ якум этажда. дӯстон азиз, дар дуруни хона ҳаст хоб холодильник, телевизор, кухни гарнитур, кроват, диван, термос ва кондитсионер. ҳамёш кати ҳамаш кати метия мегӯяд. дар ҳамин хона чизе аст бо чизи чора, мақсад ҳамин чизое ки номбар кардам, телевизор, кухни гарнитур, мақсад кроват, диван, термос, кондитсионер, холодильник ёшам қатиш меистад. обшум шароитҳои зиндагиш ҳаст. нархи квартира мегӯяд 205 000 сомонӣ аст дӯстони азиз, бо муомила доштаед. 205 000 сомонӣ. шумо фаҳмида гардем ки домои дуошонаи коттеҷни аст. хай обшим квартира. рақамошон аст мегафон кор мекунад, кадоме ки мехара боз муомила мешавад. хай нархш арзон аст, главни ҷӯш мақбул шуда шумо да нарафта бинед. лайкора занед, фаромӯш накунед ва силикаи навора поделишаш кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии арзон аст дӯстон, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинский районда. дӯстони азиз, инашам узр зиёд ки маълумотша пурра нанавистиянд. баъзе одамое ки реклама мисол мекунанд, не ки маълумоташа пурра наменависад. дига мо ҳам кӯшиш мекунем маълумотша ёфта наметавонем. барои ҳамин кадоме ки мехара бо аниқ қада гирад. фақат ноҳияи Рӯдаки гуфтага тамом. 6 сотиқ заминаи бадрон, 2 дар хонаи временка дорад, ки дар теза часпондага аст. боз як ҳама дига санга дорад. гирди ванашта хай одамо зиндагӣ доранд. дар куҷои Рӯдаки аст, намебарад ки Рӯдаки ҳам хай хеле калон аст. ҳаст тарафи район дорад, ҳаст тарафи яъне қишлоқ дорад, яъне ки ҷои ай район дуртар аст.
нархша мега 50000 сомонӣ мегӯем бо муомила доштани рақамошада мегафон кор мекунад. ба кадом дӯстоне ки ва тамошобиноне ки аз ноҳияи рӯдакӣ лозим бошад маромад занг занед. дӯстони азиз, аз куҷое ки хона квартира замин ки мехаред дар комментари нависед, мо ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ арзон ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри душанбе дар колхози Россия. якхонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошӯна қарор дорад, 35 квадрати метрае. дом худаш 11 ошӯна ҳастае бардорон, дар сеюмаш қарор дорад 35 квадрати метрае. дом навастройка ҳастае ки уже тайёр аста, одамо зиндагӣ доранд. 35 квадрат дӯстон азиз, хай мумкин духонагам када шавад. лифти замонави лифтшам кор мекунад, обсвет, пастяни мега ҳастае, рӯпаруш мега банк, ресторани Самарқанд ва райони колхози Россия. ҷош ҷои наз, ҳама чӣ дар наздикиш, ин ҳамин дом ҳастае. нархаш мега 285,000 сомонӣ ҳастае, боз муомила ва савдои хуб дорад. 285,000 сомонӣ савдо дора мегад, омада аз пеш бинен. якхонагаи хай 35 дар се мудат, ҳамаи шароитош муайё, термис пермис, об ҳама чӣ дорад. ака бохай чизи чораша метия намета, инаша анехада гире. рақамошон дӯстон азиз мегафон аста, фақат одамони харидор мега беҳуда нороҳат накунанд. агар шумо дар охали вариантҳои рекламаи квартира, замин, мошин, хона, чизе ки барои фурӯхтан агар ҳамин хел дошта бошен, маромад рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда, худо нигаҳбони ҳамаи шумо.